دوالاشون اومد. ای خیلی دیگه خدا را هزار باشه دیگه شوکنیم همه جمع مدینه دیگه. اوه شیرست اوه شما دارید. ҳама салом алейкум бардор, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман автори канал Муҳаммад Шарипов. Порчаи видеое ки диден як сӯхтора дар як аз бозорҳои Тоҷикистон ва имрӯз мо дар бораи ин гап намезанем, чунки рубрикаи новостной нест ин видео. Лекин шумо метавонед бардор дар бораи ин дига видеоҳошро тамошо кунед ва умуман чи хабарҳои фаврие ки меша бардор ҳама вақт дар Telegram каналай новбаста аз рӯзҳои рубрикаҳое ки кай чӣ гуна рубрика мебарояд, хабарҳои фавриро ёки баромади видеои нава ҳамаша шумо дар Telegram канал сари вақт метавонед ки дастрас кунед ссилкаи Telegram канал дар якум комментария. Ва ин боша рубрикаи антидаҷолай. ва мо гап мезанем дар бораи шаъну шарафи зани тоҷик ки имрӯзо мо медонем ки ба бисёр мушкилиҳо рӯбарӯ мешаванд, лекин ба ин нигоҳ накарда бо одамо худшон қасдан ай хотири беномусишон беобрӯ мекунанд занҳои тоҷика, чизҳое ки шахсӣ ҳастай дар интернет паҳн мекунанд. яъне ки яке аз чунин одамо шумо медонед и Рамзия Ортиқова ҳастай. Зур бинан, кадоме ки сериозна дар куши Telegram наме пардон менависам, мисол Telegram роиш мекунам. Хай наме буд видеои имрӯзаи мо баҳри наме Мафтуна ТВ буд. Ана бинем бародари азиз. Накунем бозӣ. Гумш кун. як кас нест хича насиҳат кунад занакҳои духтарои тоҷика бароварда луближ нишон мета бо гап занишави. Агар шумо бихоҳед ки массаж, фитобочка, ҳиҷома бепул кунед, шумо ин корро метавонед ки бо рақамҳои дар болои экран буда пурсед ки чӣ гуна карда метавонед. Ва ҳамчунин ин ширкат дорад дороҳои гиёҳӣ, простатит доред ё ин ки фоиз спермато пастай, мехоҳед ҳамин мушкилиро ҳал кунед, пас бо дороҳои гиёҳӣ шифофармо ин мушкилиҳоро шумо метавонед бартараф кунед. бале бардоро барномае ки имрӯз мо гап мезанем ба рафти конфликти мо ягон хел робита надорад. ин чизи реалӣ ҳастае ки ин одам мекунад. яъне ки видео баровардак дар каналаш ки як духтара луближ нишон дод ва видеоша дар одамо роӣ кардак. дар ҳамин бора гап мезанем ки дар асл чӣ рух дод, чӣ хеле ки худи Рамзия мега ин духтар бароварда бисмиллоҳи роҳмони роҳим нави дури машина будум роҳим када навҳози субҳаналлоҳ пешои барша бурувара нишон додестай ҳатто шармгоҳша нишон додестай. хоб мо асли воқеаро бо интервю аз ҳамин одамо тамошо мекунем пурра бо факту далелҳо мисли стили ҳарвақтаи ман, чӣ хеле ки медонен. агар ки ба фикрои ман розӣ бошед лайк монданро фаромӯш накунед ва барои пропустит накардани дигар барномаҳо бо диққат бошед гӯш кунед, лайку подписатсия камера. ва дӯстон мехостам ки як маълумотро дар шумо бирасонам. шахсое ки ҷои кор мекобанд, кор дар складаи доимӣ ба кор қабул карда мешавад мард занҳо, вазифа комплектовщик, маош сар мешавад аз 3500 рубл дар як смена ва хобгоҳи ройгон доранд. як вақт хӯрок шаҳрвандои СНГ. аз ҳамада муҳимаш ки беҳуҷҷат ҳам қабул мекунанд. барои маълумоти бештар фаҳмидан ки оё ин кор ба шумо мувофиқ ҳаст ё ин ки нест, ба рақамҳои дар болои экран буда алоқа кунед. мурдам гӯшнагида. яъне ки касе намедона бародори историяро кӯтоҳак мефаҳмонам. як 10 рӯз ба фикрам ё ки зиёдтар пеши ин кор шидагӣ буд. дар канали Рамзия Ортиқова бо лақаби Рамазон видео мебарояд ки дар ҳамун ҷа дар бораи як духтар гап задастае ки ин духтар ин хел духтари бад, намедонам чӣ кор кунам, ина дидам ҳайрон шудаму дигар гапаш пешгирӣ карда накора ин кор бада, ина ин духтар бароварда ҳама ҷоша нишон додастае додвоӣ мекунам. Зур бинан, кадоме ки сериозна дар куши Telegram наме пардон менависам, мисол Telegram роиш мекунам. ва дар YouTube канали худаш видеоро мепартояд ва болои ҳамун видеоро мепӯшонад ва одаморо мега ки бигзарем ба Telegram канал, видеоро пурраша дар уҷа мемонам. вақте ки одамо мегзарам ба Telegram каналаш, дар уҷа мега ки ман ҳамин видеоро кайсда ки дар кор боша дар перепискаи шахсиш мепартом. Не бано мехидо дар кор шоз ино голи полиша мепартом. Сари бара вайрон накун бародар. ва бародаро гӯш кунед. аз ҳамада муҳимаш онае ки ҳамин одам Рамзия Ортиқова видеои лучи бараҳнаи як духтара дар алоҳида перепискаи одамо мепартояд. ман ин корро факт далел дорам. якум далел он ҳастае ки худаш ба забони худаш мега касе ки дар кор боша бинависен ман мепартомтон. а дуюм далелаш ки реальни перепискае ки запис экран кардагиай бинед ки худаш ҳамин одам
гирифта мепартояд дар одамо. Видеои ҳамин духтара. ва шумо тасаввур кунед ки ин одам وعلیکم سلام و رحمت الله. ва шумо тасаввур кунед бардоро ки ин одам чӣ гуна гап мезана ва чӣ гуна гапҳои худша мебара ва чӣ гуна суистифода аз ислом мекунад. Мисол мегирем, вақте ки кружок запис мекунӣ, ҳамин кружок дар 1 минут ягон ҳолатҳои муҳимата бояд гап зани. А ин одам маҳз ҳамон вақти кружок мекунад ки дар масҷид наздик мешавад ва ягон гап мегаву дар охиронаш ё ки дар аввалаш ина масҷид рафтестем. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. Инами дури масҷид будем роем када наҳозит. Намози шом бачо. ҳамин чиз аст. Кушод худ таъриф кунӣ ва кушода суистифода аз ислом ки як одам бидонен ки ина ман намоз мехонам ва мара ҳурмат кунен. Намоз хондан и ҳар як шахс барои худ мекунад. Шарт нест ягон одам барои намоз хондан таъриф кунӣ ё ин ки ягон одам барои намоз хондан ягон каза да казат кунад ки ман ина намоз мехонам. Ҳар як одам намоза барои худаш мехонад. Барои атрофи хондани намози ту муҳим нест. Барои атрофи ахлоқи ту муҳим аст. Барои атрофи ҳаракатҳои ту муҳим аст. Барои атрофи коре ки ту мекунӣ اون مهمه که در اونها تاثیر میرسونه. و تو چی کار میکنی؟ نه بنا میخدو دکاش از اینا گل پلیشو میپرتم. سری بنا ویرون نکن برادر. خوی خود را زیروزی تیر بکن که از همه حلم و بردباری به. چون شود روزه مایه آزار، روزه خوری زیروزه داری به. چی بدتریت تو داری در حالتی که روزه و نماز داری لیکن مردم آزاری؟ چی بدتر شخصی که روزه و نماز نداره از تو ده لیکن آزار نداره. موافق آنی که کانال ده کانال دینی است، در شبکه کانال نویسندگی که حدیث های پیامبر در کدام حدیث پیامبر آمدگی که ویدیو یک آدم گرفته برهنش پهن کنی و مهمش آن برداره که همین ویدیویی که پهن کردگی ویدیو شخصی است، یعنی که در اینترنت پهن کردگی نیست. یک چیز را ما از ویدیو کرده استم، یک مومنت چه گفتم همونجا با اختم همین ویدیویی که همین رمزیه پهن کرده است، همین ویدیوی لیچنی دختره یا که همین ویدیو را دختر خودش پوبلیک کردگی؟ نه مشکل که من دختر کتی که کون حسین میگه در تلفن هست کتی وای گاب میزنه و بچه میگه که من میگیرم تا جوای میگیرم بازنی میگیرم این صداق باور میکنه همین ویدیویی را که رمزیه در آدمو پهن میکنه، همین دختر در یک بچه‌ای که قدش گاب میزده در هموم میپرتویه. او بچه خشک دا بگلای فایکو که کوئی ناتر پاتری کلام پولداری کلام میگیره صداق و باور میکنه. وقتی با واتساپ زنگ میزنه این ویدیو خشک بچه میکشه و ویدیو اکران میکنه. ای پاد بیا کلیک دو و میگیره ما گفته خشک مثال هر کلیک میکنه و او در رمزیه میپرتویه و رمزیه باشه در آدمو تقسیم میکنه. در این باره پوراتر حالا گپ میزنیم، لیکن پیش از این یک چند مصرع سخنهای شاعر میخوام برسانم. من میدونم که رمزیه را نمیفهمم، لیکن بسیار آدمای تماشاگرای کانال ما خیلی هم شورناکشون بلنده میفهمن. سر پر از کبر و دل پر از اعجاب، روی در خلق و پشت در محراب. صف زده گیردش از خران گله، در فکنده به شهر ولوله. چیست این؟ شیخ ذکر میگوید دفعه غفلت به شیر میشوید. حادثه چنین میشود برادران. اینجا شاید در حال من باید قید کنم که شما خوب بدونین به هیچ وجه من این آدمی را که درباره کنکورس گپ میزنه من پشتی اینا نمیگیرم، من را طرفداری هم نمیکنم و خود من هم میگم که کنکورس یعنی که قمار و قمار جایز نیست. من کاری را من اسوجداد میکنم که درست نیست. یک طرف کاری مفتونه همین دختری که نمیدونم نامش مفتونه است یا نیست، هم کانالش هم خیلی موندگیان، بدن تلاش کردن به یک شخص نشان دادن یا اینکه در اینترنت نشان دادن، اینم کاری پسته، کاری خوب نیست، لیکن درجه ادنانو است. در اینترنت محض رمزیه نشان میده، نه اینکه این دختر حاضر درباره دلش گپ میزنیم. ما درباره بها دادن خجالت گپ میزنم و تو خطا لوچ کرده با او میبراری نشان میدی در وقت صحبت یا اینکه ویدیو روی میکنی یگانجا تا، اینم درست نیست. ایرامو اسوجداد میکنیم، اینم در این کارش گناهگارای و
муҳимаш оне ки фарқият аз рамзия ва лангулӣ ва мафтуна дар оне астае ки ин духтар гуноҳи худша ба кала мегира ва аз халқам бахши пурсидагие ки гарчанде ки ин одам кори шахсӣ бо он одам кардагие. ана акнун муҳими асосиш фаҳмидем ки ман пишти инора намегирам. ман фақат ҳақqa гап мезанам, чизе ки реал нест ҳамуро гап мезанам. инаш қиморбоз гунаҳгор, инаш худша да як кас нишон дод, луч рӯй кард, ишам гунаҳгор, гуноҳҳои худшона иқрор мешаванд ва аз гуноҳҳои худшон бахшӣ мепурсанд. ва мегзарем ба худи Рамзия. Рамзия, видеое ки ту дар интернет, дар ютубот партофтӣ, ҳамун видеора ту аз куҷо гирифтӣ? Лекин мо медонем ки видеора дар ту бо як беномуси дигар рӯй кардагӣ буд. Ва ба ғайр аз оне ки ту ин видеора дар ютубот партофтӣ, боз дар личкаҳои шахсии одамо тавассути телеграм рӯй кардӣ. видеои пуррара хира нокарда ту дар худи одамои ман ҳатто рӯй кардӣ. барои тасдиқ дар ту нависондан ту рӯй кардӣ. акнун ту аз рӯи худо гап зан, одаме ки дар шабкаи канал ҳадис нависондагиай ба он нигоҳ накарда ки тамоми ҳаёти каналта агар мо варақ бизанем ҳамаш пас задани шаъну шарафи зани тоҷикай. ту ҳамин хел одаморо насиҳат кардастӣ, ба гуфти худат насиҳат кардастӣ, фарқияти туву уно дар чие? ҳамира ту маро бигӯ. фарқияти туву уно дар чие ҳамиҷа? ту ириши мара ку бояд биёи зиёрат кунӣ, медонӣ мира. аз сарояндаву дигараш сар карда то ҳамаша. лекин ҳаста як чизи оммавӣ, як чизи дигар меган шахсӣ. мисол сарояндаҳо ягон баромад кардаги, ягон кор кардагиян, либоси ӯ, бадани ӯ дар мардум худшон нишон додагиян. лекин видеое ки ту дар одамо дар личкаҳошон партофтӣ, видеои шахсӣ буд. ин одам дар як даюси дигар рӯй кардагиай ва ӯ даюс дар ту рӯй кардай ва ту партофтиша. мувофиқи кадом ҳадис, мувофиқи кадом оят, мувофиқи кадом насиҳати динӣ ҳамин кори ту дурустай? ту ириши мара ку бояд биёи зиёрат кунӣ, медонӣ мира. паҳн кардани фаҳш, видеоеро ки ту ба як бародар тавсия додӣ, видеоеро ки луч, бадани луч ҳамаи ҷош метова, ту дар як бародари дигар рӯй карда ки ту хута мусалмон мегӯӣ ва дигар бародарота мусалмон мегӯӣ. оё ту намедонӣ ки ҳамон одамо мумкин аст ки дар ин дидани ҳамин видео шаҳвонӣ шуда бошанд ва дар ин ҳолат ҳамоно дидан гунаҳгор шуданд ва сабаби гуноҳи ино ту намешавӣ. ту дар бораи одамое ки гап мезанӣ ки гӯё ки ту бартарият дорӣ, ту метавонӣ ки дар ӯ гап занӣ барои он хотире ки уно қимор реклама мекунанд, қимор бозӣ мекунанд, лекин ту аз уно бадтарӣ. ту аз уно бадтарӣ. охи амира не ба номи худо кошоз ино голи полиша мепартовам, сари мара вайрон накун бародар. ту фаҳша дар одамо фиристондӣ. одамоеде ки ту ҳамон видеоро лублиҷ рӯй кардӣ, оё ту пурсидӣ ки чанд соланд? аз ҳамон одамое ки ту видеоро рӯйшон кардӣ, оё ту пурсидӣ ки чанд соланд ҳамуно? ҳам мувофиқи қонуни динӣ ва ҳам қонуни дунявӣ кори ту ҷиноят ҳисобида мешавад. мувофиқи қонуни динӣ гунаҳгори ту ин гуноҳай, мувофиқи қонуни дунявӣ ин ҷиноятай. чунки видеое ки ту паҳн кардӣ кори шахсӣ буд, яъне ки ба статьяи фош кардани сирри шахсӣ ва статьяи пас задани шаъну шараф, ин кодекси ҷиноиае. ту хута ки меҳисобӣ ки ҳам қонуни аллоҳа ва ҳам қонуни дунявира поймол мекунӣ, мегардӣ. бо дар болои бо меброи гап мезанӣ, бо таҳдид мекунӣ. не ба номи худо кошоз ино голи полиша мепартовам, сари мара вайрон накун бародар. ва мегзарем аз ҳамада муҳимаш он астае ки барои чӣ ин одам ин қадар паст мешавад, ин қадар низкӣ мешавад ки ин кора кунад. чӣ метавонад ки пеши чашми ида хок поша ки қонуни аллоҳа, фармони аллоҳа поймол кунад ин одам? чӣ? пул. бале, мо аз аллоҳ наметарсем, аз бандаш метарсем, правильно? дурӯғгӯ гуфтан ки дар зуромат бувад, нагуфтан ки дам ба дам бувад. ту худ дугонаҷони ман, Рамзия бонуҷони ман. яъне ки кор чӣ гуна мешавад? ҳамин духтаре ки видеоша Рамзия дар ҳама рӯй кардагия, бо як писар гап мезадай. ӯ писар мега ки ба занӣ мегираш ва дар рафти ҳамин суҳбатшон хачи хеле ошиқа маншиқ парин девушкаву дӯст писару дӯст духтар қавру балову любов марков ҳам хел мешавад ки видеои ҷинсиша мақсад баданша роӣ мекунад дар ӯ бача. баъди оне ки ӯ бача ин видеоҳоро мегира, гашта ин духтара таҳдид мекунад ки ман ин видеоҳоро паҳн мекунам агар ки ба ман сум натии. ира меган шантаж ки худ ин ҳам
статья ҳастай, ин ҳам ҷиноят ҳастай. одамое ки агар ки дар ҳамин коро сару кор дошта бошанд, ҳисоб кунед ки дар ҳамин видеое ки ман мегӯм чандта қонуншиканӣ мешавад, ҳам аз ҷиҳати дунявӣ, ҳам аз ҷиҳати динӣ. ин мешавад шантаж. вақте ки ино ин корро намекунанд, бо ҳақорату дашному таҳдид карда корро мебуроранд, мерасонанд ба рамзия. ва ин кор оддие ки рамзия чунин корҳоро мекунад. вақте ки ба рамзия мебуроранд, рамзия мехеза видео мекунад, дар видеош болоша мепӯшонад ва мега ки пурраша ма касе ки дар кор боша роӣ мекунам. ин кор барои чӣ карда мешавад? ҷиқидан ва давид кардани ҳамин духтар то ки сум бигзаронад, то ки баъдан ино видеоро ба дигарон нарасонанд. мега ки агар пул напартоӣ видео дар интернет партоӣ. ин бечора омад пеши ман, раис пула тегу, ман пули очама роӣ кунам, пули банк роӣ кунам, ҳама додум 60,000 пулиш додум, 20 пунктам кардум. ин дар ин кун роӣ мекард. ӯ шантаж мекард. дар таво оилик буд дигар оилик надора. кати рамазони кун буромад, вақти рамазон парт омада, видео парт омад, дроман дидам, блад рамазон фокус дидум, блад духтари тоҷика. через дигар одам рамазон буромаду, ман гуфтам ҳама одам кати маслиҳат ку ва мега тагу. через дигар одам буромад, 100,000 пул те мегаганд вар гуфт, барои видео удалит кадам. лекин ино ба рамзия алоқа мебароянд ки ҳамин корро накун. ин рамзия мега ки қатъи инаи одам гапза, қатъи одаме ки видеора дар рамзия партофтагия. яъне ки қатъи гапза ва ин чӣ мега? Ин мега ки сума бите. яъне ки рамзия 100% медонист ки гап дар бораи сум рафтистай ва ин корро барои сум кардан, лавушка кардани духтара, то ки ба о сум бутанд. ин намуди почере ки рамзия ба ҳамагон маълумай аллакай медонем ки тамоми корҳои рамзия чунинай. конкурскунора видео мекунад, баъдан видеош аз каналаш удалит мешавад. Удалит не, аниқтараш закрити доступ мешавад. чӣ хеле ки шумо медонед, ман дар канали рамзия даромадагӣ будам ва видеое ки маҳкам буд ма дида будам. ва албатта ки ман ора бояд ҳуй мекардам, лекин успед накардам, буромадай ҳама устройство. Ман гап намезанам ҳавои ранги шумо ки ягон кора карда наметавонам. чӣ хеле ки шумо семья лезид мекунед, ман мегӯм ман метонам, лекин ман намекунам. чӣ хеле угражат мекунед, ман каналта фалон мекунам, ман мегӯм атра ки метонам, лекин ман намекунам. ман матро заказат мекунам. ина ҳом видео шортс мегзарем бабабам. гуфтия ма кием ки тайма битарси ҳамхел аст. ира инаи сурат, ин сурат чекай, чек ин чекай. так инҷа як лайкай хе нигоҳ мекунем. о сафедака значит аймай. ин историяра шумо медонед ки ман канали рамзия даромадагӣ будам. мо дидам видеоеро ки конкурсҳо дар видео мекунад, одамоеро ки видео мекунад, баъдан як шуримуни мешавад, баъинда удалит мешавад. чӣ мешавад? почерка аллакай шумо худтон фаҳмидесин. ва чӣ гуна шантаже ки духтара кардан, ҳамин гуна шантаж ин одам марам бадли худ карданӣ буд. вақте ки ман кашидам саршон додам қатъи лангулӣ, яъне ки аз ковер аллакай тарсида, ҳоли дуруни видеоро нодида, рамзия баромада шантаж кард ки агар бо як видеои дига кунӣ, ман ин хеле мекунам, ӯ хеле мекунам, гуфта баромада туҳмат кард ба 1,5 миллион рубл ки ягон факту далел надошт. ин историяро шумо худтон медонем бародаро, мо дар бораи ин гап намезанем, барое ки история дига история, мо дар бораи ин гап мезанем ва ина барои чӣ гуфтам ки почерки ҳамин одам чунинай. ва мардуми азиз, тамошобинои муҳтарам, ман медонам ки шуурнокии халқи мо хеле ҳам хубай ва дар байни мо донишмандо ҳам ҳастай, олимо ҳам ҳастай ва мо олимое дорем ки дар таърих мондагиай. ва нахоҳ ки шумо ҳамин чиза нафаҳмем ки ин одам, ин хар шахсе ҳастай ки ҳамара ҷазир кардагиай. ҷазир ин одаме ҳастай ки бале ҳақ дора ки ин як твар боша, ҳақ дора ки ин як хар боша, чунки ин кори шахсишай. лекин набояд ки зарари и бӯи ҳаму хариш ба атрофиё раса. ин якумуш. дуюмуш, ин набояд шахсе шава ки намояндаи дин, ҳамчун намояндаи дин худша муаррифӣ кунад, чунки шахсе ки як ширката муаррифӣ мекунад, ӯ лицои ҳамун ширкат мешавад. шахсе ки як дина муаррифӣ мекунад, ӯ лицои ҳамун дин мешавад. ҳатто дар телеграм канали ман админҳо ҳастанд, ман ҳамо админҳоро хеле ҳам сахтгирӣ мекунам ки шумо лицои маен,
вақте ки шумо баромада дағалгуфторӣ мекунед ё ки ягон гапҳое мезанед ки мақсад беақл одам гап намезана, дар симои шумо мара мебинанд одамо. ҳаракат кунед чунин хатогиро накунед. аз шумо бинед ки одаме ки дар шапкаи каналаш ҳадисҳои паёнбар нависондагия алҳамдулиллоҳ мега, худ чаяне ки муаррифӣ кардагия ҳамчун одаме ки ба қоидаву қонунҳои ислом рафтор мекунад, лекин гашта чунин корҳоро мекунад. ин чӣ мешавад? не бано мехидода кошоз ино голи полиша мепартом сари мара вайрон накун бародар. ин омехта кардан дар фаҳмишу тафаккури одамизод, яъне ки одамое бояд ира тамошо кунанд мувофиқи логикаву фаҳмиши худаш ки маълумот надоранд ва аз ин бояд ки маълумот бигиранд дар бораи дин. ва о дар рафти оне ки ира мухлисӣ мекунанд, балечкӣ мекунанд ва тарафдорӣ мекунанд, чӣ маълумот мегиранд? ҳамин хеле маълумот мегиранд ки масҷид бираю видеои фаҳш тамошо кунӣ дуруст будааст, чунки кумиршон ҳамин корро мекунанд. масҷид бираю як одама туҳмат кунӣ бефакт далел дуруст будааст, чунки кумиршон ҳамин корро мекунанд, лекин кумиршон намега ки чӣ гуна гуноҳе и дар дин. тамошобинош мефаҳмад ки масҷид бирай намозта бихониву як зана барои сум шида таҳдид кунӣ дуруст будааст. тамошобинош онеро мефаҳманд ки масҷид бирай, номи аллоҳа ба забон бигирӣ, намозота бихонӣ ва видеои шахсии луб-луч як зани дигара ба тамоми бародарои дигарет ки тира мешиноса тақсим кунӣ, ҳамроҳи ӯ тамошо кунӣ, ин дуруст будааст. магар дини мо ҳамин гуна аст? оё дар кадом оят, дар кадом ҳадис ин чизҳо омадагие ки ҳарди ҳамино дурустанд? бале демократия, бале рамзия дар дигар ҷо зиндагӣ мекунад, лекин чӣ хеле ки як одам баромада қуръона месӯзона ё ин ки ягон гапи дашноми безеб мекуна нисбат ба дин, коре ки рамзия мекуна ҳамин ҳардаш ягай, ҳамино ҳардашон ягай, чунки унам пас задане, инам пас задане. воизон ки ин ҷилва дар меҳробу минбар мекунанд, чун ба хилват мераванд он кори дигар мекунанд, лекин ин одам ҳамин қадар афтахуя ки ба хилват не, дар кушода ҳамин корро мекунад. не бано мехидода кошоз ино голи полиша мепартом сари мара вайрон накун бародар. ва гунаҳгор дар ин кор моем, тамошобино, чунки ҳаст бо зарра одамое ки ира бовар мекунанд, дастгириш мекунанд. мушкиле дорам зи донишманди маҷлис боз пурс, тавбафармоён чаро худ тавба камтар мекунанд? шахсе ки ту мехезӣ одамоеро дар борашон гапи паст мезанӣ, гуфту ба гуфти худат насиҳатшон мекунӣ, даст бикашанд аз фаҳшу аз дигар корҳо, дар ҳоле ки ту худат фаҳша паҳн мекунӣ. бародаро, хулоса хитом бирорен дар ин бора. ма ҳамин қадар гапе ки задам, ҳамин қадар коре ки гуфтам, бародаро, решаи соҳаи кори ин одам ҳамине. пас задани як зани тоҷик, як бародари тоҷик ва дар ӯ сум кор кардан. мисол мегирем, ҳоло агар ман шуморо бигӯм ки ёд биёрен 5 видеои рамзияро, чӣ гуна видеоро ёд меёрен? 5 та ҳолатҳое ки ягон каса пас задагие. мисол бигӯм видео ёд биёрен 5 та видеоҳои лангулира, чӣ видеоро ёд меёрен? ҳолатҳое ки ягон кас мурдай, ягон гроб ё ин ки пули колия. бигӯм ёд биёрен 4 ҳолати бо момаҷон 99. чӣ видео меёрен? чӣ ҳолатҳо ба ёдтон мезана? хӯрдани суми масҷид, кусуми колия ва худнишомтиу пас задани мардуми қишлоқ. ва агар бигӯм ёд биёрен 5 ҳолатҳои бо канали SM Шарипова, чӣ ҳолатҳоро ёд меёрен? иша дар комментария нависен. ва ҳам мехоҳам ки бо суханҳои шоир ки хеле ҳам ба ҳами видеои мо алоқамандӣ дора, видеоро ҷамъбаст кунам. ин чӣ шӯрест ки дар даври қамар мебинам, ҳама офоқ пур аз фитнаву шар мебинам. ҳар касе ки рӯзи биҳӣ металабад аз айём, иллат он аст ки ҳар рӯз бадтар мебинам. аблаҳон ҳама шарбат зи гулобу қанд аст, қутти доно ҳама аз хуни ҷигар мебинам. аспи тоза шуда маҷрӯҳ ба зери толон, тавқи заррин ҳама дар гардани хар мебинам. духтаронро ҷанг асту ҷудол бо модар, писаронро ҳама бадхоҳи падар мебинам. ҳеҷ раҳме на бародар ба бародар дорад, ҳеҷ шафқат на падарро
ба писар мебинам. Панди ҳофиз бишунав хоҷа бирав некӣ кун, ки ман ин панд беҳ аз дуру гӯҳар мебинам.